газа. Салом алейкум ҳама каса мардуме ки дар ҳами Германияен, дар Олмонен бародаро. Ози айни ҳол ма дар шаҳри Ахенам бародаро. Унем балитсаи шаҳри Ахенай, клиникаи калонай. Иҷа ами ҷои касалои сериёзнияй да, ҷои касалои сериёзнияй моргаи ами хали чизо дора. Як духтараки тоҷик ай душанбе номуш Нигора, фамилияш Муминова бародаро. Як 3 моҳ пеш ами Олмон омадагӣ буд, барои личени касал буд. Рости гап Мустафо бра иҷа яминудусу усу бра я 3 моҳ пеш амиҷа личени омадагӣ буд. Мустафо бра иҷа я 3 моҳ пеш амиҷа личени омадагӣ буд. Касали вазбин амирӯз гузаштаи дунё. Дина астағфирло, динаи дунё гузаштаг бародаро. Дар нами балинса да морга рӯзи сешанбе, имрӯз чоршанбе ая. Хай дина охё, нами рӯзи сешанбе. Число чанда? Числора намедонам. имрӯз 16-умай, рӯзи 15-умай дунё гузаштагиай. Бародарҷоно, тоҷико мардуме ки тоҷики дар ҳами Олмонен. Биёем бародаро, мисол ягон чораша бинеми духтараи духтар ягон кас надора, ҳеҷ ка надора. Ман нами навакак қатъи падару модараш гап задам. Ман аз зур омад фаҳмондам падари амура ба номи худо. Ман надонистам чӣ хали гап задам. Ман маҷбур шидам гап задам. Ба худо ман барои намедонам чӣ хали шидам ки падари вай вақти гирияра сар кард, ман хидма чишмом оврехт, ба худо дигар хидма қабида натонистам. Я бародаро ира масъалаша бинем, ё ки мисол ҳаминҷа гур кадан дар корай, ё ки Тоҷикистон роӣ кадан дар корай, бо касе ҳами маргу мурдара мефаҳмад дар ҳами Олмон мисол ҳами чиза кадагиай. Биёен ҳами чиза я бинем масъалаша бародарҷоно. Илтимос ай ҳаматон мисол бетараф набоше, ҳами чиза қафо намонед. Номерои мана дар Олмон ҳама дора, иншаалло ҳама дора номерои мара. Телефон кинен бо ма пага мебиём, раҳи ман хела дура, где-то 300 километр дур зиндагӣ мекунам аиҷа. Ман ин духтарак дар Балинса буд, дар шаҳри Дюрен. Ман шаҳри Дюрен имрӯз бо омадам хабаргирӣ ки бо як бор хабар мегирам. Омадам ки дар Дюрен духтур гуфт ки вай шид чӣ меган отключат шидагиай карочи, вай дига гап зада наметонист. Гуфт мо ҳами Балинсаи Ахен рӯй кардем, ҳамиҷа гуфт бира гуфт ҳамуҷара бин. Гуфт ман ҳечи гарантия дода наметонам. Ман иҷа омадам 1.5 соат ждат кардам. Қариб баъди 1.5 соат буромадан хай гирифтан дуровардан. Ман мурдагиай духтар дина гузаштагӣ буда ҳами хе. Барои ҳами дига ҳечи гап надорум охи бародаро. Биёен илтимос мара занг занен, ҳами масъалара як бор бинем, ё ки кадоми ҳами корбора метона пеш бурда. Организатсиё дона ягон организатсиё мисол хатияби ҳама организатсиёра да ман фаҳмоне ки чӣ хел роӣ када мешава ҳамира ва чанд қа пул дар корай, ё ки чӣ хел падару модараш гуфтестай роӣ кинем. Ман намедонам возможност ҳастай роӣ кадан ё не. Агар боша мисол ҳами организатсиёра айдаму шавем, як бор фаҳмем мисол чанд қа пул дар корай. Биёен ҳама каса ҳамон пула ҷамъ кинем бародаро, 10 еврои мумкин расамона. Мисол бигирем ҳами духтара мурдара пеш падару модараш роӣ кинем. Чанд суми боша нахо, иншаалло ҷамъ накунем. Не толка Германия, Европа, ҳам ки ҷой ҳастан бародарои тоҷик. Ҳичи ки нашид ай Москва бародаро я видео мекунем, як рӯза ҷамъ мекунем ҳамон пула. Мисол сами главни вая чӣ хел роӣ кадан дар корша, чӣ хел мисол амина фаҳме, амина мада фаҳмоне ҳами қадарша чӣ хел ҳамия роӣ кадан мешава. Ман иншаалло худ як ҳафта худ 10 рӯзам боша ҳами давдав шава. Ма корбор намерам, ман ҳамаи корма мепартом. Ман уже аз ҷои корум ҷавоб гирифтам ки ман дига омада наметавонам. 2-3 рӯз ман айдами ҳами корум. Мисол ман ҳами кора мебарам пеш то охира ҳами я духтара роӣ мекунем ба ёрии шумо, ба ёрдами шумо бародарҷоно. Илтимос савобиш да ҳама хоҳари моаи. Ин мисол ягон одами бегона нест, хоҳари исломии худмон буд. хай боқӣ дар амони худо бошем бародарҷоно.